Ба ҷавонони Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтани онро дорам, ки биёяд мардак бори ранги мо хизмат кунад. Чи ина мо мардак бори хизмат кардесем ку? Мора ҳеч ки намезана. Мо худомо меғалтем дар пеши пои тембуло. Динаша Ина, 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 ина шерина раби, ина шерина раби. Гиря нака, мо ба умеди тием амиҷада. Гап зан, ки дар қисми низомии моҳон тартиби интизом ба дараҷаи олӣ. Динашав анни метр баландӣ чихи туса ғалтидӣ, омада зад, тарапаст карда рафт. Дар шаш нафар дар болои сарат ёрдам омадана. Ёрдам додам. Ҳавая чӣ гуфтан? Ана ба ту, мана ба ту гуфтан, чӣ гуфтан? Чӣ ёрдам кардами ту ба? Шоколадам додан, гуфтам ина шоколад, ҳами шоколад бигир. На ки динашав ҳамин хел шоколад додан, ки то саҳара хов нарафт.